Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди турнири UFC 295 гап мезанем. Натиҷаи муҳорибаҳо, реаксияи Ислам Махачев, визови Сендени ба Махачев ва факти аҷиб оиди Алекс Перейра. Ҳамчунин дар давоми навор мегӯем ки дар куҷо муҳорибаҳои пурраро тамошо карда метавонем. Лайкро зер кунед, мо бошад наворро оғоз мекунем. Дӯстон, Қуръони бепул барои шумо. Барои Қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо Қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби Қуръон мешавед. Оғоз мекунем аз муҳорибаи Матеуш Ребецкий ва Рузвальд Робертс. Ин муҳориба дар вазни сабук баргузор гардид ва аз аввал рақиби Матеуш бояд ки Нурулло Алиев мешуд, аммо Алиев осеб гирифт ва аз ин муҳориба даст кашид ва ба ҷои Нурулло дар муддати кӯтоҳ Рузвальд Робертс баромад ва муҳорибаи ӯ зидди Ребецкий аллакай дар якум раунд ба фоидаи Матеуш ба анҷом расид. Ребецкий дар мобайни якум раунд дасти рақибро ба усул гирифта ӯро бо тариқи сабмишн шикаст дод ва ғалабаҳои пайдарҳами худро дар ташкилоти UFC 3 кард. Карди асосиро муҳориба дар вазни ним сабук Диего Лопес ва Пет Сабатини кушод ва ин муҳориба низ дар якум раунд ба анҷом расид. Лопес аллакай дар якум раунд рақиби худро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода боз як ғалабаи дурахшони дигар ба даст овард. Чорум муҳорибаи асосии турнир муҳориба дар вазни сабук байни ветерани UFC Мет Фревола ва проспекти нави UFC Бенуа Сендени шуд ва дӯстон ин муҳориба низ дар якум раунд ба анҷом расид. Сендени дар оғози дақиқаҳои якум раунд Мет Фреволаро ба нокаут равон карда ғалабаҳои пайдарҳами худро 5 кард ва ӯ ҳамаи ин ғалабаҳои худро фавран ба даст овардааст ва ин маънои онро дорад ки Бенуа дар ҳақиқат ҷангвари хатарнок аст. Баъди чунин ғалабаи дурахшон Бенуа ба Ислам Махачев ва Ҷейсон Геҷе визов дода чунин суханҳо гуфт: аввал ма камарбанди БМФ-ро мегирам, чунки ма ин чизро арзандаем. Баъд ма ба сади Ислам Махачев мерам. ӯ зидди ма 3 раунд тоқат карда наметавонад. Ягон кас зидди ма 3 раунд тоқат карда наметавонад ва ма дар ин дивизион ба сари ҳамаи онҳо мерам. Ҳамаи онҳо дар дасти ман меафтанд. Барои камарбанд дар миёни ман будан вақти на он қадар зиёд дар кор аст ва баъд ман камарбанди БМФ-и худро ва камарбанди вазни сабукро ҳимоя мекунам, гуфтааст Сендени. ва дӯстон фикр мекунам ки ӯ дар ҳақиқат арзандаи рақиби топ аст ва шояд ки рӯзи сешанбе ӯ дар рейтинги вазни сабук дар топ 15 дарояд. дӯстон, шумо киро рақиби навбати Бенуа дидан мехостед? Метавонед фикротонро нависед, мо бошад идома медиҳем. дуюм муҳорибаи асосии турнир муҳориба барои камарбанди муваққати вазни вазнин байни Сергей Павлович ва Том Аспинал шуд ва ин муҳорибаи 5 раунда буд, аммо дар якум раунд ба анҷом расид. Аспинал аллакай дар оғози якум раунд Сергей Павловичро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода чемпиони муваққати вазни вазнин шуд ва акнун ӯро муҳориба зидди чемпиони доимии вазни вазнин Ҷон Ҷонс интизор аст. муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин байни чемпиони пешинаи ин вазн Иржи Прохаска ва чемпиони пешинаи вазни миёна Алекс Перейра шуд. ин муҳориба низ аз 5 раунд иборат буд, аммо дар дуюм раунд ба анҷом расид. Перейра дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда чемпиони нави вазни ним вазнини UFC шуд ва дарҳол баъди ғалаба ӯ ба душмани деринаи худ Исраил Адесаня визов дода ӯро ба муҳориба ба вазни ним вазнин даъват кард. ҳамаи ин муҳорибаҳоро дӯстон дар телеграм-канали мо Паҳлавон TG тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментарий закрепид шуда. акнун бошад дӯстон биёем гап мезанем ки ин ғалаба ба Алекс Перейра чӣ дод. бо шарофати ин ғалаба Алекс Перейра дар UFC дар 2 вазн чемпион шуд, вазни миёна ва ним вазнин. Алекс ҳамагӣ дар 2 сол дар 7 муҳориба дар ташкилоти UFC 3 маротиба барои камарбанд ҷангидааст ва дар 2 вазн чемпион шуда тавонистааст. Перейра легендаи кикбоксинг аст ки дар он ҷо ӯ дар 2 вазн чемпион шуда буд дар вазни миёна ва ним вазнин ва акнун ӯ ин корро дар ташкилоти UFC такрор кард. акнун дӯстон мегузарем ба реаксияи Ислам Махачев дар муҳорибаи Иржи Прохаска ва Алекс Перейра. чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев оиди ин муҳориба дар твиттери худ чунин суханҳо навишт:
малакаҳои Анкалаев дар дигар сатҳ ҳаст, навиштааст Махачев. дӯстон, шумо бо суханҳои Ислам розӣ ҳастен ё ба фикри шумо Перера Анкалаевро шикаст дода метавонад? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то бо зид хонободу сарбаланд бошен.